ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. умедвор ҳастам ки ҳаматон хуб ҳастен. меҳмонҳои канали мо, меҳмонҳое ки нав бо мо пайваст шуданд, ҳаматонро хушомадед мегӯям. духтаро, имрӯз мо ҷамъият омадем. Бояд анализ супорем барои рафтан. Бояд анализ супорем. Рости корамон бехад бисёр ҳози ман либосам асос ҷамъ накардам. Боз апам ино омадагиян. Хела корум бисёрай. Як бора анализа месупорем, баъд вай мекунем. Ба рафта хай ҳамаашро ҷобаҷо мекунем. Бо ҷобаҷо ки кардем, хонаи хуштамонам раҳгиям. Як бора унҷаям рафта хайру хуш мекунем, баъд меоем. Хай хулас ҳамин хел духтаро, ози мо подъезда баромадестем. Пурсем куҷода анализ месупорда бошанд. духтаро, анализ супорида баромадем. гуфтанд ки соатҳои 5 тайёр мешавад. ози бошад мо ҳамин раҳда рафтестем. аввусу мерем 26 мешинем, хона мерем. мачита бинен чӣ хел мачити калони хушрӯ. ҳама вақт мошинкати мегузаштем ба пешаш. ози бошад ай пеши бехад хушрӯ аҷоиб сохтагиян. аку ба сари ответош биёем. Як бора баъд хонаи хуштамонам медароям. ози аввал равам ҳама чизома ҷобаҷо кунам. ҳамин чиз проблема шудагиад рости. ана мехали коғаз додан, мо бояд биёем ба ана мехали коғаз, баъд амон ответи анализомона гирем. бехад неприятне буд анализ супоридан рости духтаро. вообще кӯдакҳои гиря кардан, духтар гим гиря кардан рости. вообще худада неприятне. хай чӣ илоҷ? бояд супори, агар насупори намемондиан бе ин гузаштан. хай хулас ҳамин хел духтаро, ҳозе ки мошин шитем, хона ки рафтем. охирон роз дар ватанамон. бехад рости зиқ шудагиам, намехоҳам рафтан, аммо чӣ илоҷ? шавҳар ки чизе гуфт, бояд ҳамон шавад. худо хоста бошад, аз сирамо боз мебиёем. ҳозираш да ҳамин сумкоя ҳамаша ҷобаҷо кардам. пасудоя нагирифтем. коробкаи ҳамон пасудоо калони бад буд. ва апама хоҳиш кардам ки ягон коробкаи сахта ки хушрӯ биёреш, ҳисоби ки анде майдаам бошаду дудта кунем, барои гирифтанаш удобне бошад. худам кати гудако қинтарак. ози иноя хай нимкола соз кардем. ози дигар чизоиша гирифта оварда ҳамаша ҷобаҷо кунем. бехад ҳамин сумка ҷамъ кунӣ, либос ҷамъ кунӣ, бехад қина духтаро. хай хулас ҳамин хел. хай барои мо дуогӯ бошад духтаро, ки соқу саломат рафта расем. иншалло ки боз бо шумо ҳастам. имрӯз аз компания фаберлик закасома як бора овардан апамшон ҳозир. ман як-ду чиз заказ кардагиам. ман ҳамин хел модарҷонам дарам хел сковородка заказ кардам. беҳад маъқул будакшона ва хостам ки ҳамин хел сюрприз кунам пеш аз рафтанам. хай қарӯз дар инҷа будам. боз ин хели кришка, як намуд сковородка майдаҳак барои ҳамин худаш танҳо барои худаша ҳамин хел барои тухм мезанад, ягон чиз сурх мекунад. майдаки хушрӯ. инаи кришкаш отдельне, ине ки сковородка худаш отдельне. ҳоли ман ҳама ино ба шумо нишон медиҳам. рости нархҳояшонро намедонам соз. ман ҳамин чизи маъқул буд, ҳамро заказ кардам. иншалло ки видеои ояндада ҳар якта иноя ба нархош мепартоям. баъд бинен, маъқултон бошад заказ кунед духтаро. бо якта дигар намехали тифал заказ кардам. тифалашон аз корвон харидагӣ будан. ҳамин як ҳафта истифода набурда тифал худ ай кор монд. ба ва гуфтанд ки биёрен, агар ки вайрон шавад то як ҳафтара биёред, мо ё соз мекунем, ё ки гашта айсар метем. лекин ваҳо айсар надодан. даже як ҳафтаам набуд. ҳамин хел истодан соз мекунем гуфта, бо ҳамин хел мондагӣ буд, то ҳол соз кардан наовардан. барои ҳамин якта тифал ай фаберлик заказ кардам. беҳад хеле тифали хушрӯ проба кардем. аҷоиб зур. овозаш пастак меҷӯшад. да хеле яхе тифало ҳаст баланд меҷӯшад, он хел не. ина бинен духтаро чӣ хел хушрӯя. ҳамин пастоя ман барои худам гирифтагӣ будам. касролаша гирифтагӣ будам, лекин сковородка нагирифтам. ман барои модарҷонам хай ҳамин хеле вай тӯҳфа гирифтем.
ино тифал Бехад тифали хушрӯяй духтаро. Агар заказ кардани бошед, ҳатман заказ кунед, ба шумо ҳам писанд меояд. Фарқ надорад чизе ки хоҳиш доша бошед, нависед. Иншалло ки бо катитон гап мезанам, дар бораи ҳамин чизҳо мефаҳмонам. Агар коркунам бошед, ба ман нависед духтаро. То ҳамин қароза фақат хӯрокҳои модарҷонамам мехӯрдам, ягон чӣ намекардам ва имрӯз хостам ки камакак ош кунем. Якҷоя кати апаву хоҳару шишта ош хӯрем. Биёед духтаро, шумоям ҳамроҳи мо ош мехӯрем. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам духтаро. Дар ҳаққамон дуо кунед. худованд моро соғ саломат ба ҷое мехостагимон бурда расонад. Инҷо ози омадем, ответомона гирифтем. Акнун хонаи хуштамона меравем. Хайр духтаро, дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда.